قلبي والهان عمقام الهرر السلطان، تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني، ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان. Аввало ассалому алейкум, дӯстони азиз ва тамошобинони нави канали мо. Хуш омадед ба канали Бонуи Тоҷик. Боври комил дорам ҳамаи шумоён хуб ҳастед, тансиҳати ҳастед. Ва имрӯза навори мо давоми зоопарк аст. Бисёр ман обро дӯст медорам, аквариумро, ва хостам ба шумоён низ ин манзараи зеборо нишон диҳам ва ҳаловат баред аз ин манзара. То охир бо мо бошед, дастгирӣ кунед, бетараф набошед. Умедворам ба ҳамаи шумоён писанд меояд. пеш аз ҳама ман дар ин влогам гуфтаниям дар бораи шартҳои озмун, чӣ хеле ки дар влоги гузашта гуфта будам. Конкурс гузаронда истодаем бо дӯсти каналҳо. Шартҳои озмун бояд ба ман ва ба спонсорон обуна шавед, тугмачаи зангуларо пахш кунед, ҳатман ҳамаи наворҳоро тамошо карда дар поёни наворҳои кӯҳна бошад ҳам дар поёнаш нависед, комментарие нависед ва ҳатман то охир тамошо кунед, чунки мо через программа мебинем ки то охир тамошо кард, ки не. Ва дар мессенҷер ва ё дар сомонаҳое ки страничка доред, ҳатман поделиться кунед, ба ёру дӯстонро даъват кунед. Скринашро ба инстаграми ман 19 my life 90 скриншоташро партоед. мо ҳамроҳи спонсорон маслиҳат карда 6 ғолибонро интихоб мекунем. Марҳамат, шумо тӯҳфаҳо шумоёнро интизор аст. Ин аввал пеш аз гуфтаниям ин аввалин ва охирин конкурс нест. Дар оянда иншоалло боз пулҳои бисёр гузошта мешавад дар конкурс ва тӯҳфаҳои хотировӣ мешавад барои занҳо дар рӯзгор истифода барои бурдан. Марҳамат, бетараф намонед. Дастгирии шумо ин пешравии ҳар яке канал аст. Ба савол, баъзеҳо то имрӯз на он қадар актив нестанд. Танҳо як нафар ба инстаграми ман скринашро партофтанд. Бисёриотон савол додидон ки ман ба имо ватсапам нест, одноклассникам нест, наворҳотонро то охир тамошо кунам мешадме. Не, албатта, чунки ҳамаи мо имо ватсап дорем. ақаллан бо хоҳарамон, бо модарамон, бо холамон, бо апамон суҳбат мекунем, гап мезанем. ақаллан ба онҳо шумо бояд поделиться карда скринашро ба ман фирсонед. активҳо суст бениҳоят. ҳоли конкурс идома мекунад то санаи 20 октябр. боври дорам ҳоли актив бисёр мешанд. ба ҳамаи шумоён бурдборӣ хоҳонам. дӯстони азиз, ва инчунин ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб дода мехоҳам. такрор бошад ҳам бисёриотон нав ҳастед ва савол додед аз куҷо, ҳозир куҷобам. Ман зодаи вилояти Сӯхт ва айни ҳол дар Санкт-Петербурги Федератсияи Русия кору фаъолият мекунам, зиндагӣ мекунам. 3 моҳ пеш фарзандамро, калони писарамро чеғ задам. наздам ба рости гап 2 сол ман бефарзандон
дур аз фарзандам, дур аз модарам будам. аввалин маротиба ки ман ин хеле ҷудо шудам аз фарзандонам ва худоро шукр ҳозир писарам наздам ба синфи се хонсоз мактаб туғри кардам. мактаб рафта мебиёд, ман кор мерам ва духтарчам ҳозир ба шароитам нест ки ман духтарчама наздам биёрам, чунки 12 соат қариб 14 соат ман кор ба вақтам мебаровад. вақт ҷудо карда наметавонам, духтарчам камтар майда ҳоле. иншоаллоҳ насиб соли оянда планам ба ҳаст духтарчама мебиёрам. ҳозир ва Тоҷикистон ба ҳамроҳи модарам. унҷа синфи якум мехонад. синфи якум ба додам, ман набудам. писарчама худам синфи якум аз дасташ қабида гирон бурдагӣ будам. имсол насиб нашуд ба ман. ҳамин хеле муяссар нашуд ки ман духтарчама худам ба мактаб барам. хайр, ба ҳаминаш ҳам шукр, ба шукри саломатиашон, шукри шукронаи буданашон, шукрона ки модарам ҳастанд, дастгирӣ мекунанд. барои ҳар яки модар, барои ҳар як зан ин бешавҳарӣ қинне ё аз кори зиндагӣ монда намешавад. ин интизори дур аз фарзанд будан аз ҳама мушкилтараш. рӯзу моҳ мешуморад ки кай ман фарзандама медидагӣ бошам. хайр, проблеми худам гуфтан намехостам. ҳамин хеле шуд. ҳама дар ҳама оила, дар ҳама инсон мушкилиҳо мешаванд. ҳар як шахс проблеми худро дорад. иншоаллоҳ ин проблемаҳою мушкилиҳо пушти сар мешаванд. раҳмати калон ки баъзеотон дуои нек менависидон ба суханҳои комментариҳои хубатон. ин бениҳоят дастгирии калон аз тарафи шумоён. ҳамин хел ва бо савол додитон мошинаро ба нархи чанд пул харидед. мошинаи ман нест, мошинаи бародарам аст. 1,5 миллион неросива хариданд наваша. барои такси кардам. ҳамин хел ман ин наворҳо ва бисёртар ҷоҳои ягон манзараҳои зебоӣ нишон медиҳам ба он хотир ки ҳама инқадарам проблеми худаш кати фикр карда нашинаду камтар дам гирад. гап мезанам гӯед гап бисёр ҳама ва барои ҳамин ман гапро дигар бисёр намекунам. ба ҳар яки шумоён истироҳати хуб, таби болида ва тамошои хубро таманно дорам. то охир бо мо бошед, дастгирӣ кунед ва умедворам лайкҳои худро дариғ намедоред. ҳатман видеоҳои моро поделиться кунед дӯстон.
экскурсию проводили. Красиво. اینجا ما در همون درون زوپارک همین خیلی اتراکسیونش هست دیتسکه برای بچه و فرد کودکو و به همین ماشینچهش سوار شد سرچند 250 روبل روسی نرخش. تو آخر همه جوش تماشا کرده نتونستیم چه گریه کرد وقتی خوابش شد و خانه کشته رفتیم. Какой огромный. Мими решетка, кажется, это надо. Очередь около чанта одам барот, на кадар одамам с старомадан. Чхалки мы зоопарку успеть накарим, курдам бы, обед кардам бы, точнее, парчевок штамат, хомала фотоста, бонжоузе. Заказать факат через онлайн кабель. Амин буд навори влоги имрӯзи мо. баъзе ҷоҳои камбудиш бошад бахшиши зиёд ва миннатдории худро ба ҳар яки шумоён мерасонам. Раҳмат ки бо мо будиду, дастгирӣ кардед моро. иншоаллоҳ рӯзҳои наздик конкурси майдаяк бо 2-3 канал мегузаронем. Раҳмат калом то влогҳои оянда. Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Ҳай.